дуруду салом дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Яке аз наворҳои хуб, як чизе ёфтем ки барои паталокҳои пластовӣ ранги классик мешавад, гарини зури баъд фасончаи баъд меояд. Наворро тамошо кунем, камера давкуред номро боло экран даст, муроҷиат кунем. Наворро хуб тамошо кунем, иншааллоҳ ки бо пешниҳоди шумо мекунем бо айёда чизои хуб шавад. Ҳала дӯстони азиз, фигурни паталок нест, паталоки пластҳои гипса кардан, шпаклёвка кардаги, краска пластика кардаги 0:0 барои мутабошайна. хованаи хонаи 5x3, хонаи замине ки бошайна. Ҷои дутаи печка ва хона кухни айрӯзӣ. хоб ай сабаби ки на гилӯи залатои чӣ ном дорад, люстрашани ҳамчунин мо дар ҷа классикои навбаромад мекунем. ай назана ҳамин гулҳо неҷа сиёҳ шайм не гили сиёш не яъни тасмаи сиёш не золотоиш 1 сантиметра и золотое иш 2 сантиметра не танши не паҳмишон д якайш аянам ё вози даранамҷа фигурни паталок мекунем, баъд вай мекунем дар стили классик. шумо нигоҳ кунед ба золатой мекунем. хоб чӣ хел меояд бо пурра информатсияш дар навор ҳаст ки ино чанд сӯми ҳастанд, чанд сӯми харида мешавад, ҳама чизшай усто бошад, чанд сӯм мешавад, пурра информатсияша дар дуруни навора тамошо кунед. полни нами шпаклёвка дорад, тамом эмулсия кардаги шпаклёвка тайёр, дар паталоки тайёр мекунем. хонаи 5x3 нигоҳ кунем чиш мекунем. 5x3 размери хона. дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, ина аями самаклеиш ки мо хостем классик кунем ки яке аз навигариҳо ҳамиам аст. хеле хушрӯ ва фасон меояд, яъне ай пеш бибинед вабше дига ҳай. хулоса ки нигоҳ кунем мо чӣ кардагем. ина гил 1 сантиметра қатъи дар дурун свети золотой ва иша 2 сантиметра қатъи задагем. фигурни вори классик вори кардагем. гарини фасон меояд бародари азиз, тамошобинони иззатманд, кадоме ки мехоҳад паталокҳои пластҳои дураанам хеле мекунад. паталокҳои пластҳои дураанам хеле мекунад. номрӯи дар болои экран аст, барои заказ муроҷиат кунед. иншааллоҳ ки мо ира дар борааш пурра информатсия метаҳем ва анами як хонаро мо анам хеле мекунем. 4 та гил ва наме рисункае ки дидестен, ина 1500 сомон нархи усто, ҳама чизи шайхон инаме хе мезанем метиҳем. паталок тайёр бошад. паталокое ки пластҳои тайёра, то люстр ҳамин чизош часпондагӣ ҳамаш дар ҳолати омода бошад. мақсад мехоҳем ки фигурни паталок вори бикунедш ё ин ки намтари классик вори. хулоса ки дар номраи болои экран муроҷиат кунед. иҷода ватсапа дар ватсапш муроҷиат кунед. иншааллоҳ ки дар 1,000 сомон ҳама чи ай хидмат мо шумодаи нахе мекунем метиҳем. хулоса фақат самаклеиши ними золатоёш ай сиёҳшам ҳастай. мақсад ки навора хуб тамошо кунед. ай сиёҳшан чанд навор кардагем, партофтагем, ина айшани чандта ҳастай. дар квартира ремонт кардагем, дар квартира задем. баъд аз квартира инами як-ду сурат пешниҳод кардем ки заказҳо шурӯъ шуд барои анамиёро задан. отдельно фурӯхтан мешавад. не гил отдельно 1 сантиметра, отдельно 2 сантиметра, отдельно донаки мефурӯшемша.
хулоса муроҷиат кунем. Dastavka, pastavkаш хати ҳастай. Агар бихарен хитон бичаспонем, dastavkаш хати ҳастай. Ин люстраш навтари золатоя, золатои задагием, люстри сиё да сиё мезанем. Ҳозираш дай ҳами ду свет ҳастай. Бо насиб боша пешниҳод кардагием ай серебристи бо ягон свети дига агар бушава бо урани мода овоз метан, иншаллоҳ ки пешниҳоди шумо мекунем. Янам бит навори навбатида да ҳамин номро муроҷиат кунед.